парвариши сабзавоту полезиҳо дар гармхонаҳо барои аҳолии деҳоти шаҳри Хисор манбаи хуби даромад буда. Аҳолӣ бо истифода аз ин усули парвариши меваю сабзавот буҷаи оилаи худро ғанӣ мегардонанд. ташкили гармхонаҳои хурд дар қитъаҳои замини кишоварзӣ аз самаранок истифода бурдани ҳар ваҷаб замин аз ҷониби сокинон дарак медиҳад. Даҳум сол ки дар ҳамин гармхона кор мекунем, бо 10-15 нафар занҳо дар ҳамин корхона кор мекунем. ҳазор раҳмат ки мо ҳамин гармхонаҳоро ташкил карданду мо занҳои хонашин ба ҳамин кор машғул мешавем. мо дар ин гармхона помидор, бодринг, болгар ба ҳамаи чӣ мо парвариш карда ба бозорҳои дохила таъмин мекунем. дар бозорҳо бо назардошти имкониятҳо сокинони ҷамоат кӯшиш менамоянд ки рушди истеҳсоли маҳсулоти тару тозаро дар фасли сармо афзун намуда дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми арзанда гузоранд. бо ин мақсад дар гармхонаҳо майдони парвариши помидору бодринг ва дигар сабзавоту полезиҳои ниёзи мардум сол то сол афзун карда мешавад. шароити мо хуб аст, нағз аст. инами дар гармхонаҳо мо помидорро дар ҳами қутиҳо ниҳол карда, пас аз ин заминро тайёр карда ниҳолҳоро мешинонем. худо хоҳад ба моҳи охири май июн мо меваи инро сабзавотро ба ҳамин бозор таъмин мекунем. мо миннатдорем, раҳмат ба ҳамин роҳбарои хоҷагӣ. мо беҳад миннатдорем ба ҳамин роҳбарои хоҷагӣ ки моро ба ҳамин касбу кор машғул кардану таъмин карда. ба гуфтаи мутахассисон ва деҳқонон парвариши меваҳои ситрусӣ ва сабзавоту полезиҳо дар гармхонаҳо нозикиҳои худро дорад. барои хуб парвариш намудан ва фоидаи хуб ба даст овардан пеш аз ҳама ба агротехникаи парвариши зироатҳо аҳамияти махсус бояд зоҳир гардад. дар тобеи ҷамоати деҳоти Хисор, шаҳри Хисор ҳамагӣ 170 хоҷагии хурд миёна фаъолият мекунанд. шуғли мардуми ин минтақа кишоварзӣ буда, имрӯз дар тобеи ҷамоат наздик ба 3 гектар гармхона бунёд намуда, дар он деҳқонон бодиринг, помидор, сабзавоти тару тоза ва дигар маҳсулотҳо кишт карда истодаанд. ғалаи тирамоҳа дар ҷамоати деҳоти Хисор 65 гектар кишт карда шудааст. аз он ҷумла шудгор 45 гектарро ташкил менамояд. кишоварзону иҷоракорон ва сокинони деҳоти шаҳри Хисор оқилона истифода намудани ҳар як ваҷаб заминро вазифаи худ ҳисобида бо ин амал мехоҳанд дар фаровонии бозори кишвар саҳмгузор бошанд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Тоҳир Сулаймонов аз шаҳри Хисор барои барномаи иттилооти навӣ.